Сураи Қурайш. Номи ин сура аз нахустин ояти он гирифта шудааст. Ин сура дар Макка нозил шуда ва чаҳор оят дорад. بسم الله الرحمن الرحيم. Ба номи Аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. لإيلاف قريش. Барои шукри улфату амни Қурайш. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. Улфату амнашон дар сафари зимистониву тобистонӣ. فليعبدوا رب هذا البيت. Пас бояд Парвардигори ин хонаро, яъне Каъбаро, бипарастанд. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Он ки ба ҳангоми гуруснагӣ таомашон дод ва аз бим дар амонашон дошт.